падар, چی شد پسرم؟ падар, ту чӣ кор кардӣ? наход ки тифли худатро партоӣ. нафаҳмидам писарҷонам, ту чиҳо гуфта истодаӣ? касеро напартофтаам. ӯ ин ҳақиқат надорад. ё ягон чиро аз ман пинҳон медорӣ? гап зан. падар, содиқ писари шумо аст. ӯ ҳамаи ҳақиқатро ба ман фаҳмонд. барои ҳамин ӯ аз мо қасос гирифтааст. чӣ? яъне содиқ писари ман аст? бале падар. пас бояд ман содиқро бинам. содиқ шуморо дидан намехоҳад. содиқ бояд ҳақиқатро бидонад. падар, содиқ ҳоло дар ҷои кораш нест. баъд аз ним соат меояд. худамо рафтем дар ягон ҷо шишта хӯрок мехӯрем ва баъд рафта ӯро мебинем. майлаш. падарҷон, мо дигар дар кӯча хоб рафта наметавонем. то кайф дар кӯча хоб меравем? шумо бемор мешавед. ман дар ин аҳвол тоқат карда наметавонам. маро бубахш падар. барояд фарзанди хуб шуда натавонистам. писарам, исто ман ба назди содиқ меравам. ҳамаашро хуб мефаҳмонам. ман ҳам бо шумо меравам падар. не ман аввал худам рафта суҳбат мекунам. боз ба шумо ягон зарар нарасонад? фарзанд чӣ қадар қаҳру ғазаб дошта бошад ҳам падарро дида ором мешавад. ту ҳамин ҷо шин, ман албатта гашта мебиёям. майлаш падар. майлаш ҷони падар. содиқ, бояд суҳбат кунем. ман бо инсоне ки модарамро дар зимистони хунук партофта рафтааст чӣ гуна суҳбат кунам? содиқ, писарам, ба ман гӯш кун. ту бояд ҳақиқатро донӣ. вафоти модарамро бидонӣ, майлаш ба ту нақл мекунам. ту ӯро дар зимистони хунук партофта рафтӣ, ҳатто як луқма нон ҳам бурда надодӣ. виҷдонат туро азоб надод? медонам ту виҷдон медоштӣ, ин корро намекардӣ. ту хато мекунӣ писарҷонам. ин сафсатаҳоро ба ту кӣ ёд дод? кӣ гуфт? кош модарат зинда мебуд ки ҳамаашро ба ту мефаҳмонд. дигар дер шуд. модарам дигар бар намегардад. ман ҳатто як бор рӯяшро надидам.
ҳатто аз ӯ як хотираам надорам. چی گفتی؟ خاطره؟ خاطره؟ ها ما گیر انا این خاطره از مادرت. яъне ин модари ман аст? падарам куҷо шуд? бо содиқ ягон кор накарда бошад? падар, бо содиқ суҳбат кардӣ? чӣ гап аст? ба ман фаҳмонед падар. иброҳим, содиқ дар ҳақиқат писари ман будааст. яъне чӣ хел? бале, ман бо айби тағои ӯ аз модараш ҷудо шудам. охир من نمیدانستم که او حامله است. ابراهیم. اکنون با صادق گفتم که همه اش را فهمونم، اما صادق گوش نمی کند. روز او خطاگیش را می فهمد. غمگین نشو پدر. اکنون چی کار میکنیم؟ به خانه بیپرستاران میرویم. آنجا ما را به قید میگیرند و در همانجا زندگی میکنیم. лабай тағуҷон, корҳоро ҳамашро тамом кардӣ? падарамро мегӣ? дар берун дар кӯча бо писараш хоб аст. чӣ қадар ману модарамро азоб доданд, бигузор ҳамин қадар азоб кашанд. чизе барои хӯрдан надоранд. ҳеҷ касам барояшон кӯмак намекунад. хомӯш мекунам тағо. ака, ман аз шумо чанд сол хурд ҳастам, аммо он рӯзро ҳеҷ аз хотирам намебарорам. ту тавба кардӣ, ҳама ба ту бовар кардем. ту моро ончунон бозӣ дорондӣ ки ҳеҷ боварамон намеояд. он рӯзро дар ёд дорӣ? ман он рӯз бояд туро на ин ки ба оғӯш, балки шапот бояд мезадам. ман фикр кардам ки ту иваз шудаӣ. инсоне ки гуноҳ мекунад, тавба мекунад, дигар гуноҳ намекунад. аммо ту тавба кардиву боз гуноҳ кардӣ. ман дигар наметавонам бо ту бар ин инсон кор кунам. гӯш кун, ман ба шумо коре надорам. шумо аз асли воқеа хабардор нестед.
ба хайр аст? барои чӣ маро файро кардӣ? бале ба хайр аст. ба кадом хотир аз банк пул гирифтӣ? барои бор овардан пул гирифтам. чӣ буд? пас чаро ҳуҷҷатҳои корхонаи маро ба гарав мондӣ? чӣ бояд ман ҳуҷҷатҳои худамро мемондам? пас ман туро фаҳмидам. ту танҳо мехоҳӣ ки маро бо падарам душман созӣ? яъне сухани ахиронат ҳамин аст? чӣ кор мекунӣ? салом алейкум. хуб ҳастен? ҳа, хуб ҳастӣ. саломатиҳот хуб аст. раисат дар куҷост? фаҳмо. маро як тараф гузоред. шумо чӣ хел ҳастед? ба куҷо рафта истодаед? ба хонаи пиронсолон рафта истодаем. ҷойи зист надорем. ба хонаи пиронсолон рафта истодаем. иброҳим, падарат чиҳо мегӯяд? падарам дуруст мегӯяд ака. содиқ моро фиреб кард, аз мо қасос гирифт. шуморо ҳозир ман ба хонаи худам мебарам. то рӯзе ман зиндаам, шуморо намегузорам ба чизе муҳтоҷ шавем. биё рафтем. марҳамат, гузаред. яъне содиқ писари шумо мешавад? бале, писари ман аст. биё ман ба наздаш равам. шояд маро гӯш мекунад. ман ҳам бо шумо меравам ака. майлаш, шумо ҳам равед. раҳмат. содиқ кай меояд? намедонам, ҳар рӯз дар ҳамин вақту соатҳо меомад. чӣ қадар шуд дар ин ҷо интизорем ӯро? шояд ҳозир меояд. додарҷон, ту метавонӣ ба содиқ як занг занӣ?
майлаш занг мезанам. алё, акай Содиқ? Чӣ? Нафаҳмидам. дар куҷо? мегӯянд Содиқро паронданд. ту чӣ ҳо мегӯӣ? иброҳим ба ту чӣ шуд? иброҳим ба ту чӣ шуд? ба писарам чӣ шудааст? ҳеҷ чиз не, аммо беҳуш шудааст. амакҷон, Содиқро ба беморхона бурданд. ба ӯ чӣ шудааст? ӯро паронданд. аҳволаш чӣ хел аст? хуб аст? аз ҳолаш ҳеҷ хабар надорам. از جایت برخیز ابراهیم. шумо кӣ ҳастед? охир ман роҳ гашта наметавонам, аммо орзу дорам ки роҳ гардам. تو راه گشته میتوانی. از جایت برخیز، راه گرد. охир полиҳоям кор намекунад. чӣ гуноҳ роҳ гардам? آیا تو به نعمتهای الله باور نداری؟ албатта ки бовар дорам. از تو احترامانه خواهش میکنم که از جایت برخیز. از تو خواهش میکنم که به قدر نعمتهای الله برس. шумо кӣ ҳастед? чаро рӯятонро нишон намедиҳед? بنده ناشکر مباش، از الله بترس. ایستو. писарҷонам, хуб ҳастӣ? падар, як хоби аҷибе дидам. чӣ хоб дидӣ, писарам? дар хобам дидам ки роҳ мегардам ва як шахсе ба ман гуфт ки ба қадри роҳ гаштан бирас. ман фикр мекунам ки роҳ гашта метавонам. иншааллоҳ худованд шифоро равон мекунад.
پسرجان با تو چی شد؟ من اسب بغلت رو بیارم؟ تو راه میگردی پسرم. شکری پروردگار. الله مهربان، شکرانت میکنم، هزار بار شکر میگویم که به من شفا دادی. الله بزرگ مهربان، شکرانت میکنم که نفس میکشم، شکرانت میکنم که میبینم، شکر نعمتت میکنم که میشنوم. الله بزرگ مهربان، هر روز قدرتت رو برای من نشان میدهی که چقدر با قدرت هستی. نیست معبود برحق بجز الله. دعا میکنم که کل مؤمنان، کل معیوبان شفا یابند. من یقین داشتم که تو برایم شفا میفرستی. من بغیر از تو از کسی یاری نطلبیدم الله، تنها از تو یاری میطلبم. هیچ قدرت برایم یاری کرده نمیتواند بجز تو الله. تنها در نزد تو سجده میکنم الله، بجز تو بر هیچ کس سجده نمیکنم. شرک بر تو نمیوارم. الله بزرگ مهربان، سپاسگزارت هستم. گناهایم را عفو بفرمایی و مرا هدایت بنمایی و کل معیوبان شفا یابند. فقط از تو طلب شفا کنم. یعنی تو نمرده بودی سگ جان؟ من قاتل نیستم. من به این دنیا برای گرفتن جان تو آمدم. تو از من پایم رو گرفتی، اکنون من از تو جانت رو میگیرم. از دستت هیچ کار نمیبیاید. دفعه دیگه من تو رو مثل سگ میکشم. иброҳим, ту роҳ мегардӣ? ин чӣ хел шуд иброҳимҷон? ман хеле хурсанд шудам иброҳимҷон. بیایید میرویم او رو جستجو میکنیم، یگان بالا رو به سرش نبیارد. ها البته میرویم. رفتیم. меравем амак. амакҷон, ман аллакай ба милисия хабар додам. بیایید میرویم جستجویش میکنیم، باز یگان بالا رو به سرش نبیارد. من دیگر حق زندگی کردن ندارم. صادق، تو چی کار کرده ایستاده ای؟ صادق نپران. پدر،
پسرم تو خطاگی بزرگ میکنی، نکن. падар, ман ҳаққи зиндагӣ кардан надорам. ба шумо хеле зулм кардам. ман чӣ гуна ба рӯи ту додарам нигоҳ мекунам. ба шумо хеле ситам кардам падар. ака, ту чӣ кор карда истодаӣ? накун. ҳама хато мекунам. хатои ту бахшиданист. охир намедонӣ ки ин худкушӣ чӣ қадар гуноҳи азим аст. ман аз хурдӣ орзу доштам ки бародари бузурге дошта бошам. худованд инро ба ман лоиқ дид. қурбонат шавам акаҷон, накун. маро танҳо нагузор. صادق جان این کار را نکن. من تو را بخشیدم و انشالله خدا هم تو را میبخشد پسر جانم. маро ҳафз мекунад. акаҷон, ғамгин нашав, ҳама хуб мешавад. فرزندانم شکری پروردگار که باز ما یک جا شدیم. خرسندانه زندگی میکنیم فرزندانم. қиссаи иброҳим оила пароканда буданду бо ҳам мепайванданд. содиқро аз рӯи қатл ба зиндон меафтад ва баъд аз чанд сол озод мешаваду ҳама оила хушбахт зиндагӣ мекунанд. худо кӯли оилагон бо ҳамдигар пайваст шаванду зиндагии хуб дошта бошанд. раҳмат ба ҳар яктаи шумо ки то ин дам бо мо будиду филмро тамошо кардед. миннатҳоямро ба ҳар яктаи шумо мерасонам. худо нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. агар чунин филмҳои тарбиявӣ ба шумо писанд бошад, пас дар канали мо обуна шаведу ва як лайк монодаву фикрҳоятонро дар комментарӣ нависед. дастгирии шумо фақат як лайк мондану подписатсия кардан аст. то барномаҳои оянда дар паноҳи худо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.